шумо медонед ки дар офтоб ҳам об вуҷуд доштааст, вале об ба монанди моеъ нею, балки ба монанди молекулаҳои буғӣ ки дар доғҳои офтоб ва дар қабати танги зери сатҳи ситора ҷамъ шудааст. офтоб яке аз ситораҳои галактикаи мо роҳи каҳкашон буда ва ягона ситораи системаи офтобӣ мебошад. офтоб ҳам дар атрофи меҳвари худ давр мезанад. дар бораи ин дар китоби Қуръони Карим ва олимон инро аз рӯи доғҳояш фаҳмиданд ки давр мезанад. даври гардиши офтоб дар атрофи маркази галактикаи мо тақрибан 220-250 миллион сол аст. масофа аз замин то офтоб 149 миллиону 597,870 километр аст. офтоб асосан аз гелий ва гидроген иборат буда сатҳи сахт надорад. агар мо аз замин ба офтоб дигарем, ранги зард метобад. аз кайҳон бошад, офтоб сафед метобад. ин аз рӯи атмосфераи замин аст ки офтобро зард мекунад. массаи офтоб тақрибан 99,86% массаи тамоми системаи офтобро ташкил медиҳад. қувваи ҷозибаи офтоб назар ба замин тақрибан 28 маротиба зиёдтар аст. нури офтоб ба замин тақрибан 8 дақиқаву 20 сония омада мерасад, ки агар мо ҳисоб кунем суръати рӯшнои 300 000 км/сония ва худи масофа аз замин 150 миллион километр аст ва мо 150 миллионро тақсими 300 000 мекунем ки ҷавоб 500 мешавад. 500 сония яъне ки ба 8 дақиқаву 20 сония баробар мешавад. ҳарорати ядрои офтобӣ тақрибан 15 миллион градус аст. ҳарорати рӯи он тақрибан 5500 градус селсия аст. радиатсияи офтоб марговар аст, аммо атмосфераи замин онро манъ мекунад.